ҳамлагари Ливерпул Диогу Жота дар садамаи нақлиётӣ ҳалок шуд. Ҳамлагари Ливерпул ва тими мунтахаби Португалия Диогу Жота, ки дар Испания дар рухсатӣ қарор дошт, дар садамаи нақлиётӣ ба ҳалокат расидааст. Бинобар иттилои Марка, садама шабона дар музофоти Самора рух додааст. гуфта мешавад, ки ҳамроҳ бо варзишгари 28-сола бародараш Андре Силва, ки дар Пенфилдаи Португалия бозӣ мекард, даргузаштааст. Автомашинаи Ламборгини, ки бародарон савори он буданд, аз роҳ лағжидаву чапа шуда оташ гирифтааст. мувофиқи маълумоти пешакӣ, сабаби садама метавонад кафидани баллони мошин бошад, ки боиси аз даст додани идораи он шудааст. тавре зикр мегардад, ҳарду бародар ҷароҳати марговар ва сӯхтагии вазнин бардошта, танҳо баъди санҷиши рақамҳои мошин шахсияти онҳо маълум карда шудааст. Федератсияи футболи Португалия марги футболбозонро расман тасдиқ карда, ба аҳли оилаашон изҳори таsalliya намудааст. мо ду чемпионро аз даст додем. даргузашти Диогу ва Андре барои футболи Португалия талафоти сангин аст, омадааст аз изҳороти Федератсияи Португалия.